ҳамаи ширкатҳои хизматрасонии таксӣ то 1 сентябри соли 2025 чораандешӣ намоянд. Шикри худо то рӯза ягон туш ягон мардума фиреб накардиянд. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, дар мавзӯи як қарори нав дар шаҳри Душанбе суҳбат мекунем. Бо диққат то охирша тамошо кунед. Аввалан дар ҳамиҷа як чиза гуфтан мегзарем. Агар нафарҳое ки мехоҳед ба границаи Қазоқистон сафар кунед барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон, шумо метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед. ҳам аз шаҳри Питер ба Қазоқистон мебаранд ва ҳам аз шаҳри Москва ба границаи Қазоқистон. Нархаш назар бар дигар ширкатҳо арзонтар мебошад. Қарори нав: таксиҳо дар шаҳри Душанбе пурра барқӣ карда мешаванд. Шаҳрдории пойтахт муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо имзори як қарор хостанд то соли 2025 ҳамаи ширкатҳои хизматрасонии таксӣ пурра бо нақлиёти барқӣ фаъолият намоянд. яъне ки бо имзои як қарор аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ то соли 2025 бояд тамоми таксиҳое ки айни ҳол кору фаъолият мекунанд, чандин ширкатҳо амал дора кору фаъолият дора, ана ҳамин ширкатҳои таксӣ бояд ки пурра нақлиётҳои барқӣ карда шаванд, яъне ки бояд ҳамаш электромобил шаванд. Дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе, ҷамъиятҳое ки ба хизматрасонии нақлиёти мусофиркашонӣ, яъне ки таксӣ дар шаҳри Душанбе машғул мебошанд, дар доираи саҳмияи муқаррар гардида барои пурра ба низоми нақлиёти барқӣ гузаштан то 1 сентябри соли 2025 чораандешӣ намоянд. Омадааст дар қарор то 1 сентябри соли 2025 муҳлат мақсад ба анҷом мераса. Аллакай як сол бигем муҳлат ҳастаи оли зиёдтара ки тамоми ширкатҳое ки кору фаъолият мекунанд мошинои худшона электромобил кунанд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи давлатии рушди нақлиёти барқӣ барои солҳои 2023 ва 2028 амал мекунанд. тибқи он дар ҷумҳурии Тоҷикистон сифати хизматрасонии ширкатҳои таксӣ беҳтар шуда, гузариши пурраи ширкатҳои мусофирбар ба нақлиёти барқӣ ва ҳамчунин афзоиши теъдоди нуқтаҳои пуркунандаи барқ пешбинӣ шудааст. аз ҳама муҳим он мебошад ки нақлиётҳои барқӣ бе растамошка мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар касе ки мисол аз дигар ҷо нақлиётҳои барқӣ медуроранд, электромобил яъне ки медуроранд, аз гумрук озод мебошанд. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, мо хостем ки дар ин мавзӯъ камтар суҳбат кунем ва ба маълумоти шумо бирасонем. Акнун саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. дар ҳаминҷа боз як чизи дигаро гуфтан мегзарем. агар шумо бихоҳед фаҳмидан ки аз Россия запрет дорен ё ки надорен, дар рақамҳои рӯи экран ки мебирояд WhatsApp-аш бинависонед, проверкаи запретҳо мекунам. як кас дар комментария нависонда ки ягон юрист чени ман намедона политикаи Россияра, гапҳои ино бекоранд, гап якта. хай агар ӯ қадар ки умни бошӣ, як канал кушо ва дар YouTube хизмати мардума кун. мо ба чени фаҳмиши худмон гап мезанем ва ҳар чизе ки дар чорчӯбаи қонун амал мешава ва пешкаш мешава, мо ҳамро ба маълумоти бародаро мерасонем. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, мигратсиони карта 3 моҳа будай, срокаш январда буд шидагия. ман пешакӣ то охири сол суми патента споридагиам. вақте биромада рафтанда ягон проблема мешава ё ки не? мигратсиони карта чӣ хел дар назар дорӣ? агар ки ту дар назар дошта бошӣ мигратсиони картаи ту гости будагия, ба мигратсиони картаи гости аввалан ин ки патент гирифта намешавад. ва агар ки ту дар назар дошта бошӣ ки мигратсиони картаи ту работа будагия, ту муҳлатша аҳамият надода пули патент споридагӣ, вақти ба охир расидани муҳлати мигратсиони карта ту бояд як бор граница пересекад кунӣ. як кас нависонда: агар правая ҳозир ай Тоҷикистон гирам, гражданство дорам, метавонам то срок тамом шуданша гирам мешавад? праваи российскира дар назар дошта бошӣ, бале 1 сол муҳлат додаги ҳастанд ки то 1 апрели соли 2025 шумо праваҳои тоҷикитона рафта дар Федератсияи Русия мисол иваз мекунед ба праваи российский. як кас нависонда: салом додарҷон, ман як писар дорам, аз шавҳарам ҷудо шудагим. шавҳарам азизани дигимаш 2 писар дорад ва ҳамашон ба як фамилия мебошанд. ба ин ҳолат писари маро ба хизмат мебаранд? не, дар иҷа қонунгузорӣ аз тарафи модарӣ ба назар мегирад
мисол шумо якта фарзанд доред, аз шумо якта ки писар дора, якта писар ба ҳисоб меравад ва аз даъват ба хизмат озод ҳастед. Мирзоев нависондай: ака ҳамин мигратсиони гости муҳлаташ тамом шава, граница ногзашта Тоҷикистон брае, аэропорта депорт мекунанд ё ки штраф. муҳлати мигратсиони картаи гости агар ки тамом шава, дар инҷа як гапе ки вақте ки шумо аз таможни контрол гузаштанӣ мешавед ва агар дар ҳамин ҳолат тафтишот ки бикунанд, бале, вале баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки тафтиш намекунанд. Хонова нависондай: амнистия дар ҳамин сол мешавад ё ин ки не? амнистия шидан ё нашиданаш ҳозираш аниқ нестай ва пешакӣ ҳеҷ чиз гуфтарам номумкин аст бигӯем дар ин масъала. як каси дигар нависондай: пага чӣ хабар аст, бада ё хуб? бада хуб будан шакае ки видео кардам, ҳамон вақт мебинӣ ва мефаҳмӣ. баъзе нафарат менависонӣ, як рӯз хабари бад гап мезанӣ, як рӯз хабари хуб гап мезанӣ. ҳар чизе ки барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷ тааллуқ дорад, мо ҳамон чиза гап мезанем ва чизеро мо гап мезанем ягонташ беасос нестанд. ин чизоро хуб ба назар бигиред. ҳамон одамое ки менависанд ин чизо беасосанд, ин чизо дурӯғанд, бовар кунед гарени фаҳмиши сиз доред. як каси дигар нависондай мегуфтед студентский билет ба кадом сину сол мешавад. дар кадом сину соле ки набошед иш муҳим нестай, вале ҳар чизеро ки ман дар видеоҳом тавсия метиҳам, пеш аз тавсия додан ман мегӯям ки мисол худованд ҳар як одам ақл додагие, шумо аввалан тафтиш кунед, тарзи ҳуҷҷатгузориҳош ки маъқултон шид, бовараш ки карден, баъд ҳамон тавсияи моро қабул кунед. ин чизда худтон донову зирак бошед. мақсад ман одамоеро ки реклама мекунам, тавсия метиҳам, шикри худо то ин рӯза ягонташ ягон мардума фиреб накардиям. ба ҳар ҳол шумо худтон боз ин чиза хуб назорат бикунед. аввалан тамошобинони азиз ва гироми қадр, то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.